Закажи такси 24 по короткому номеру 24 24. Ассалому алейкум. Ассалому алейкум, ака. Мо дуруст меко? Наз, раҳмат. Ақида сусонде. Аку, мо такси 24 ку. Ҳама 24 минутда омдимде. Номатон ба гарам зихка куштид бутун одам аку. Ин барномаи такси 24. Ман ба шумо ҳоло саволҳо медиҳам. Агар ба саволҳои мо дуруст ҷавоб диҳед, шуморо ба манзилатон ройгон бурда мерасонем. Зинку? Чӣ номи? Марҳамат, агар хоҳиши иштирок карданро дошта бошед, марҳамат, шинед. Гап нест. Чӣ номи? Ака, ака. Замин ба не, мошин бишин. А, мошин. Мебахшид, де. Хеле сар кунед, вай савол медиҳед. Саволи мо чунин аст. Шумо ба мо гӯед, ки мошин чанд баллон дорад? Варианти якум якто, варианти дуюм сето, варианти сеюм баллон надорад, варианти чорумини мо чор баллон дорад. Марҳамат, ҷавоби шумо. Подсказка дорам, ами? Шумо метавонед ба ягон наздикони худ занг зада кӯмак пурсед. Шуд, ҳозир ман телефон мекунам, набошад. Ҳозир ман телефон мекунам, занам ба поида шитаст мана дева. Марҳамат, марҳамат. Вақташанда медонед куҷо хондагӣ? Занам? Не. Мактаба. Гандум мебиё, на? Ҳозир ман телефон кунам. Алло, занак? Алло. Нафаҳмидам, ӯ ким ту? Ман Абду. Кадом Абду? Ӯ телефони зани ман ту чока досу, зада лахлахада мебурам. Ку ман ба гӯш кун. Ака, 15 секунд вақтон мо. 15 секунд. Абду, гӯш кун, брат. Ҳамин мошинанда чанда баллон шай? Дуттами, сетами, чандта?